Ассалому алайкум. Имрӯз ман барои вазни зиёдтира кам кардан, ҳам рӯдаҳои одамро тоза кардан, ҳам бо желудкаи одам гастрит шидана, зардаҷӯ шидана, ҳамин касалӣ халос шудан. Бисёр касалида фоида дора. Зағер худаш, рӯғаншнай худаш фоида дора. Бегаи пеш аз хӯ рафтан ним стакан кефирда як қошиқ зағер медозем, чунки кефир пур боша, вақте ки як қошиқ зағер дохтем, то саҳара вай дам мекунад, мереза. Барои ҳамин ним стакан гирен созай. Саҳар пеш аз чой хӯрдантон якум ҳамира мехӯрен. Баъди ира хӯрден 1-2 саата, 1 саат тоқат мекунен, ҳечи намехӯрен, чунки ҳама организми одамро тоза мекунад. Зағер чӣ қадар хуб чия. Кефиртон бояд дар яхтон набошад. Кефир тиршак бошад, боз зур мешавад, ки тезда ваи одама, организми одама тоза мекунад. Ин лечениеро 10 рӯз мекунен, худаш як курс мешавад. Иншоаллоҳ фоидаашро мебинен, карда бинен, пушаймон намешен. Беҳтарин лечение. И кефир худшам беҳтарин, зағерам беҳтарин, барои ҳама чӣ давош зур. Ба канали мо Интизор ТВ обуна шавен, подписатсия кунен, насиб кунад видеои нав ҳамаш айпешай. Дастгирӣ кунен каналҳои моро. Касе тамошо мекунад, дарояд канали моро подписатсия кунад. Худованд ҳаматонро шифои комил диҳад. То видеои ояндара дар паноҳи Аллоҳ бошед.